Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардаем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни ним сабуки UFC Илия Топурия гуфт ки бо кӣ муҳорибаи навбатии худро гузаронидан мехост. биёед суханҳои Топурияро гӯш мекунем. ма бо Ислам Махачев муҳориба гузаронидан мехоҳам. ин муҳориба аз ҳама дигар муҳорибаҳо дида барои ман шавқовартар аст. рақиби беҳтарини ман бояд чизе дошта бошад ки ин чиз маро барои бо ӯ ҷангидан маҷбур кунад. ман бояд ки ягон чизро соҳиб шавам. ба ман бояд ки ягон чиз мотиватсия диҳад. реванш бо Волконовский ба ман чӣ медиҳад? ягон чиз, чунки ман аллакай ӯро шикаст додагиам. имконияти барои дуюм камарбанд ҷангидан, барои мероси худро сохтан, ин ҳадафе ҳаст ки ман дар пеши худ гузоштаам, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, худи Махачев дар пресс-конференсия гуфт ки ба Топурия шанс додан намехоҳад, чунки ӯ худаш соҳиби дуюм камарбанд шудан мехоҳад. лекин ҳамзамон Махачев бо Билол Муҳаммад ҷангидан намехоҳад. ана агар ки Шавқат Раҳмонов Билолро шикаст дода чемпион шавад, пас Ислам метавонад ки зидди Шавқат муҳориба гузаронад. ана Шавқат бошад дар ин бора чунин ҷавоб дода буд: агар ки Ислам ин ҷангро хоҳад, пас чаро ки не? худи ман чунин муҳорибаро намехоҳам, чунки ман бо онҳо муносибати хуб дорам. лекин агар ки ӯ хоҳиши ба вазни мо баромадан ва муҳориба гузаронидан дошта бошад, пас ман қабул мекунам, гуфта буд Раҳмонов. чанд соат пеш ташкилоти Zombie Fight Night карди турнири худро нишон доданд ва ҳозир дар рӯи экранҳои худ дида истодаед. чӣ гуна ки мебинед дӯстон, муҳорибаи Доробшон Наботов зидди Матеус Камилио сеюм муҳориба мешавад ва ин муҳориба дар вазни сабук мегузарад. худи турнир бошад рӯзи 14 декабр дар Корея баргузор мегардад. айни замон худи Доробшо аллакай дар Корея қарор дорад ва марҳилаи вазнкамкунии худро оғоз кардааст. бояд қайд кард ки аз аввал Дана Вайт бояд ки ин муҳорибаро аз пешӣ тамошо мекард, лекин аз сабаби нотенҷӣ дар Корея Дана ба он ҷо намеравад. лекин дӯстон, бо эҳтимоли калон Дана Вайт ба ғолиби ин муҳориба шартнома бо UFC медиҳад. барои ҳамин муҳориба ҳам барои Доробшо ва ҳам барои Матеус хеле муҳорибаи муҳим аст ва мо албатта ки ба Доробшо вазнкамкунии осон ва ғалабаи дурахшон орзумандем ва бесаброна муҳорибаи ӯро интизор хоҳем шуд. рӯзҳои истироҳатии гузашта аз ҳама сомонаи машҳуртарин оид ба ММА ESPN MMA рӯйхати 25 беҳтарин ҷангувар то синни 25 соларо нашр карданд, ки дар он варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев ҷой ишғол кардааст. дар ин рӯйхат ESPN ба Нурулло Алиеви 23 сола ҷои 21-умро доданд, ки ӯ бо рекорди 9-0 дар вазни сабуки UFC баромад мекунад. ҷои якуми ин рӯйхатро бошад ҷангувари 24 сола Татсуро Тайра бо рекорди 16-1 ишғол кардааст. ана ҷои дуюмро бошад ҷангувари вазни 61 килограмми UFC Раул Росаси 23 сола ишғол кардааст. боз дар ин рӯйхат Ҳасан Магомедшарипов, додари Забит Магомедшарипов ҷой гирифтааст, ки ӯ бо рекорди 10-0 ҷои нӯҳумро ишғол кардааст. Ҳасан 24 сола буда дар ташкилоти Беллатор баромад мекунад. ана ҷои 10-умро бошад ҷангувари пешинаи UFC Муҳаммад Мокаев ишғол кардааст, ки ӯ 24 сола буда рекорди 13-0 дорад. ва дӯстон, дар рӯйхати беҳтарин ҷангуварон то синни 25 сола варзигари тоҷик Нурулло Алиевро дидан, ин барои мо шумо мухлисони Нурулло фахр аст ва мо Нурулло ва мухлисони ӯро табрик мегӯем. ногуфта намонад ки Нурулло Алиевро рӯзи 11 январ муҳориба зидди Янал Ашмоз дар турнири UFC Fight Night интизор аст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.